дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи чор унсур моро бо асрори табиат наздиктар намуда ба ҳар як падидаи оддӣ равшанӣ ва маънии нав мебахшад. боре мушоҳида кардаед ки дар фасли баҳор, аниқтараш дар моҳҳои апрел ва май борони найсон борида маҳз ҳамин тароват ба табиат зиннат мебахшад. он на мисли боронҳои тобистон ва на мисли боронҳои тирамоҳ сахту бошитоб аст. ором, нарм ва гӯё пур аз умед меборад. ин падида як раванди амиқи илмӣ аст. он аз тағйирёбии ҳарорат, ҳаракати ҳаво ва даврзании об дар табиат ба вуҷуд омада, ҳар қатраи он як қисми низоми бузурги ҳаёт аст. барои деҳқон ин борон баракат аст, барои табиат эҳё аст ва барои инсон умед. барномаи навбатии чор унсур ҳамин мавзӯъро дар бар мегирад. моро пайгирӣ намоед ва аз муъҷизаҳои зебои табиат огоҳ шавед. борони найсон яке аз зеботарин ва пурмаънотарин падидаҳо дар фасли баҳор ба шумор меравад, ки барои табиат манфиати ҷиддӣ дорад. ин борон аз дигар намуди боронҳо бо хусусиятҳои иқлимии худ фарқ мекунад. борони найсон одатан хоси фасли баҳор аст. он дар моҳҳои март, апрел ва май ба амал меояд. қатраҳои он майда, нарм ва қариб бесадо оҳиста оҳиста ба замин мерезанд. ҷолибияти ин намуди борон дар он аст, ки он бе шамолҳои сахт ва раъду барқ ба амал меояд. мушоҳидаҳои агентии обҳавошиносӣ, яъне ки буридани боронҳои найсон одатан дар фасли баҳор мушоҳида мегарданд. буридани боронҳои найсон асосан дар моҳи апрел ба вуҷуд меояд. чунин буридани борон асосан хоси моҳи апрел ки мебошад ва буридани боронҳои ором ва дар баъзе ҳолатҳо метавонад як бора иваз шудани буридани боронҳои ором як бора буридани боронҳои шиддатнокро дар бар мегирад ва чунин вазъи боду ҳаво дар моҳи апрел дар тӯли 5 соли охир тез мушоҳида мегардад. асосан дар водиҳои вилояти хатлон ва инчунин дар водиҳои тобии марказ ва дар минтақаҳои кӯҳии тобии марказ тез чунин ҳолат рух медиҳад. яъне ки буридани боронҳои найсон асосан ором ҳастанд. 2-3 рӯзро дар бар мегирад чунин буридани боронҳо ва баъдан тағйирёбии ҳолати борон, яъне ки аз буридани боронҳои ором баъдан як бора ба буридани боронҳои шиддатнокро дар бар мегирад, ки чунин ҳолат барои баҳор, яъне ки буридани боронҳои найсонӣ хос аст ва барои табиат хеле ҳам зарур аст чунин буридани боронҳо, яъне ки намнокии заминро зиёд мекунад ва барои кишту кори, яъне ки деҳқонон бисёр фоидаи калон аст ва барои растаниҳо ва инчунин ҷамъоварӣ дар ҷуборҳо ва дарёҳои ҷумҳурӣ, яъне ки аз чунин буридани боронҳо ҷамъ мегардад. марҳилае вуҷуд дорад дар фасли баҳор, ки яъне марҳилаҳои давраи борони найсон мегӯянд. ба ислоҳ агар аз нигоҳи таърихнигорон назар андозем, борони найсон яъне оғоз мешавад аз 12 апрел то 12 май дар бар мегирад. лекин гуфтан ба маврид аст, ки ҳар як бороне ки борида, боронҳое ки меборад хусусиятҳои манфӣ дорад ва мусбӣ дорад. вобаста ба ин дар давраи афзоиши инкишофи дарахтони мевадиҳанда, агар ҳарорати мӯътадили ҳаво барои гулшукуфии дарахтон, инчунин аз варамкунӣ оғоз гардад, агар ба давраи гулшукуфӣ, инчунин давраи ғурабандӣ, агар дарахтони мевадиҳандае ки вобаста ба он боришотҳое ки дар бар гирифта мешавад, боришотҳое ки меборад, агар дар давраи гулшукуфӣ онҳо ё дар давраи муғҷабандӣ, инчунин дар давраи ғурабандӣ ё ки барои дигар зироатҳои кишоварзӣ бахусус гандум, ҷаву ҷавдор ки дар заминҳои лалмӣ парвариш мешаванд ё кишт карда шудаанд, агар боришотҳои пайдарпай нагирем, агар дар ҳафтае 1 маротиба 2 маротиба борони мисол боронҳое ки ба қайд гирифта шавад, ин барои афзоиши инкишофи инҳо хуб аст ва дар оянда метавонад ки ҳам ҷиҳати ҳосилбандии дилхоҳ, агар боришотҳое ки пайдарпай вобаста ба ин давраҳое ки дар бар гирифта мешавад 2 рӯз аз он зиёд ҳам, инчунин ба давраи гулшукуфии дарахтон, инчунин ба касалшавии худи гули дарахтон ва баробари ин дар ғалладонагиҳо бошад, ба зангаки сиёҳ барои худи
касалии зангаи сиёҳ ки дар худи зироатҳои ғалладонагӣ бахусус ба гандум низ ба чашм мерасад. агар аз дидгоҳи илм назар андозем, борони найсон натиҷаи равандҳои мураккаби физикӣ дар атмосфера мебошад. пас аз фасли зимистон ки ҳарорат паст ва ҳаво хушк мешавад, дар фасли баҳор гармшавии замин ва ҳаво оғоз меёбад. ин гармшавӣ боиси зиёд шудани буғшавии об аз сатҳи замин, дарёҳо ва кӯлҳо мегарданд. буғи об ба қабатҳои болои атмосфера баромада, дар он ҷо сард шуда ба қатраҳои хурди об табдил меёбад. вақте ки ин қатраҳо ба андозаи муайян мерасанд, онҳо ба шакли борони мулоим ба замин мерезанд. ин раванд як қисми муҳими даврзании об дар табиат мебошад, ки барои нигоҳ доштани ҳаёт дар замин нақши асосӣ дорад. агар мушоҳида карда бошед, борони найсон ҳамасола дар моҳи апрел ва май дар ҷумрӣ ба амал меояд. ором, оҳиста ва маҳин борида ба замин намӣ меоварад. пас аз бориши ин борон ҳаво хуб гардида, табиат боз ҳам зинда мешавад. сабабаш дар он аст, ки ин борон зарраҳои чанг, ифлоскунандаҳо ва моддаҳои зарароварро аз атмосфера шуста ҳаворо тоза мекунад. дар шаҳрҳои калон, ки сатҳи ифлосшавии ҳаво баланд аст, чунин боронҳо барои поксозии табиат хизмат мекунад. гарчанде ин борон дар фасли баҳор мушоҳида мешавад, вале манфиати он ба табиат ва гуногунии олами биологӣ зиёд аст. аз ҷиҳати манфиат, аҳамияти экологии борони найсон хеле бузург аст. чун пас аз зимистони сард, ки растаниҳо дар ҳолати хоб қарор доранд, наими мулоими баҳорӣ ва бориши оҳистаи борони найсон онҳоро бедор мекунад. хок, ки дар зимистон сахт ва хушк шудааст, тадриҷан нарм ва намнок мегардад. ин шароит барои сабзидани тухмҳо ва оғози нашъунамои растаниҳо ниҳоят мусоид аст. бо таъсири чунин борон, табиат гӯё аз нав зинда мешавад, алафҳо сабз мешаванд, дарахтон гул мекунанд ва муҳити зист ранги тоза мегирад. аз сарчашмаҳои таърихӣ ва ривоятҳо ҳам бармеояд, ки борони найсон имкониятҳои хуби сабзиши инкишоф дорад. барои чӣ ки дар давраи аввали борони найсон, дар давраи аввали баҳорӣ, ҳамон боронҳое ки меборад, майсае ки аз замин сар мезанад ва борони найсон дар даврае ба қайд гирифта мешавад, ки дар болои майса борони найсон меборад ва ин метавонад, ки имкониятҳои хуби ҳам табобатӣ, ҳам шифоӣ ва ҳамчунин барои дарахтон як манфиати хубе дошта бошад. чунки ҳар як зироат, чуноне ки беоб ҳаёт нест мегӯянд, ҳар як зироат вобаста ба ин аз боришотҳое ки аз осмон мерезад, барои ҳар як зироат бисёр хусусиятҳои мусбии хоси худро дорад ва ба ҳамин хотир бисёр таърихнигорон дарҷ мекунанд, ки борони найсон муҳлатҳои хоси худро дорад ва барои гирифтани он, барои боришотҳое ки дар маҳал меборад, барои ҳам афзоиши инкишофи дарахтон, ҳам зироатҳои кишоварзӣ бисёр як такони ҷиддии дар оянда ҷиҳати гирифтани ҳосили дилхоҳи онҳо мебошад. ҳар як соҳа вобаста ба давраи афзоиши инкишоф, ё чуноне ки чӣ дар соҳаи кишоварзӣ бошад, чӣ дар табиат бошад, вобаста ба хусусиятҳои агроиқлимие, ки имрӯз дар шароити табиии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ин ҷойгир аст, ҳар як омилҳои табиӣ хоси худро дорад ва дар заминаи ин аст, ки агар дар сохтори дар самти асосии кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ин бештар вобаста такя мекунад ба намнокӣ, ба омилҳои табиӣ, ки баъд ба рӯзҳои рӯшноӣ, инчунин ба тамоми сардию гармиҳое ки ҳаст, вобаста ба ин тамоми зироатҳои кишоварзӣ дар тамоми шароитҳои агроиқлимии ҷумҳурӣ вобаста ба он афзоиши инкишоф мекунанд. агар барои мисол дар шароити водии ҳисорро гирем, чуноне ки дар шароити водии ҳисор мо медонем тамоми наву намунаҳои дарахтони мевадиҳандаи бештар донакдору тухмакдор, инчунин ҳамаи зироатҳои кишоварзӣ кишту парвариш меёбад ва боришотҳои солона низ дар ин ҷо мунтазам ба қайд гирифта мешавад ва боришотҳои солона низ ҳамасола дар тибқи дурнамо ва тибқи таҳлилҳои агентии обу ҳавошиносӣ ҳамасола бештар таъмин аст ва барои рушди афзоиши инкишофи дарахтони мевадиҳанда низ заминагузор аст. назари дигар аз нигоҳи муосири экологӣ дар мавриди борони найсон кунем,
این باران در برقرارسازی اکوسیستم‌ها نقشی کلیدی می‌بازد. آن نه تنها برای رستنی‌ها بلکه برای حیوانات نیز مهم است. مهمیتش در آن است که این باران منبع‌های آبی را پر می‌کند، محیط زیستی بسیار نمودهای ارگانیسم‌ها بهتر می‌گردد و زنجیره غذایی دوباره فعال می‌شود. این روندها نشان می‌دهد که حتی یک پدیده به نظر عادی می‌تواند در نظام مرکب طبیعت تأثیر عمیق داشته باشد. ما همه‌ساله شاهدی بارش باران‌های زیاد در طبیعت می‌گردیم. گاهی از منطقه‌های گوناگون آگاه می‌شویم که بارشات از معیار زیادی باران باعث آمدن سیل و دیگر آفت‌های طبیعی گردیدند. ولی نقطه مهم آن است که باران نیسان از دیگر نوع باران‌ها به کلی فرق نموده از ابرهای مخصوص به وجود می‌آیند که تنها خاص باران نیسان است. این باران از ابرهای نوع قبطی و باراندار به وجود می‌آیند. ابرهایی که از آنها باران نیسان حاصل می‌شود، قبط پهن و یک لخت آسمان را می‌پوشانند. رنگ آنها خاکستری تاریک یا روشن است. آفتاب عادتاً از پس آنها نوروشن بوده، از این ابرها باران آرام، دوامدار و ملایم می‌بارد. این باران‌ها اساساً از ابرهایی که قبط پایانی جایگیر هستند، یعنی که از 2 کیلومتر تا 6 کیلومتر هستند چنین ابرها. اگر شما اهمیت داده باشین، چنین ابرها یعنی که خاکستر رنگ هستند و غوص‌تر هستند نسبت به دیگر ابرها و پرقوت‌تر هستند، برای همین طول 2-3 روز رو در بر میگیرد. و عادتاً من در ماه اپریل باز چنین ابرها در نظر است و چنین یعنی که با سببی که سیکلون ها پای در پای وارد میگردد و موج‌های گرم و خنک وارد میگردد، باعث چنین حالت میگردد و باز آرام است. چنین بردن نیسان یعنی که رعد و برق پیشگویی کرده نمیشود. رعد و برق اساساً از ابرهای ورتیکالی پیدا می شود و با بردنی باران‌های یعنی که خصوصیت یعنی که کوتاه مدت در بعضی حالت‌ها شدت می‌یابد. چنین پیدا می شود. باران‌های نیسان که باران‌های آرام طبیعت هستند، یعنی که فرقیت آن از باران‌های پرشدت یعنی که بردنی باران‌های مهین یعنی که بردنی باران‌های آرام در نظر است. از نگاه علمی چنین ابرها وقتی به وجود می آیند که هوای گرم و نمناک آهسته به بالا حرکت کرده در بالای قبض‌های سرد پهن می شود. در نتیجه بوغ آب به قطره ها تبدیل یافته ابرهای غوص باراندار تشکیل می شوند. نقطه های مهم درباره باران نیسان زیاد است، چون این باران معجزه زنده طبیعت می باشد. اصلا طبیعت خود قدرت آفریدن را دارد. محض باران نیسان به زمین حاصل به طبیعت زیبایی و به عالم نباتات امکان زنده ماندن را می آورد. در گذشته و امروز باران نیسان را دهقانان و کشاورزان همچون باران برکت نام می بردند. ببینید، از جانب دهقانان نام گرفتن باران برکت مگر به حکمت است؟ دهقانان با تجربه و عالمان با تحقیقات های علمی اثبات نمودند که باران نیسان به طبیعت، زمین‌های کشاورزی و درختان میوه‌دهنده منفعت زیاد دارند. باران نیسان که در ماه‌های مارس، اپریل و می می‌بارد، برای ساحه کشاورزی اهمیتی کلان دارد. اثبات شده است که نمی طبیعی زمین نسبت به آبیاری صنعی تأثیری خوبتر دارد. بنابراین باران نیسان آهسته و آرام می‌بارد. از این لحاظ خاک ملایم شده به ضرر نمناک می‌گردد و همین خصوصیت برای افزایش حاصلناکی و صفتناکی زراعت‌های کشاورزی خیلی مهم است. البته در سرچشمه‌های تاریخی نیز در دایره این باران نیسان روایت‌ها هست و از گذشتگان ما نیز میگفتند که آب باران نیسان رو گرفته بر اطراف خود گل‌ها همچنین پرورش درختانی که هست گرفته ریزید بسیار منفعت بخش است. من فکر میکنم که هر یک بارانی که هست و با واسطه به اون که از آسمان میرزد
борони баракат аст, борони раҳмат аст ва метавонад ки ин ба тамоми ҷабҳаҳои самти чи кишоварзӣ бошад, чи дар табиат бошад манфиатбахш аст. бинем агар пеш аз оне ки боронҳои найсон ба қайд гирифта мешавад, хуб мешуд ки агар рӯзҳои офтобӣ ба қайд гирифта шавад, чунки ҳарорати офтоб низ манфиатҳои хусусияти хоси худро дорад барои афзоиши инкишофи тамоми намуди зироатҳои кишоварзӣ. ва борони найсон чуноне ки гуфтем ҳам маҳин, ҳам мулоим ва аз осмон мерезад ва як муҳлатҳои хоси як шабонарӯз, ду шабонарӯз яъне мерезад. ин ба он асосан ба он оварда мерасонад ки афзоиши инкишофи худи дарахтонро метезонад. дар зами ин ҳамун барои чорводорон ки асосан алафҳое ки имрӯз дар талу теппаҳо ҳаст, дар дигар ҷо ҳаст, ба як афзоиши инкишофи хуб мекунанд ва ба худи дарахтони мевадиҳанда ки чанд рӯзҳои пештаре ки буд, рӯзҳои офтобӣ буд, ба сӯхтаи ҳам офтоби зиёд ва ҳам боронҳои зиёд ба хусусан дар давраи гулкунии дарахтон, дар давраи ғурабандии дарахтон таъсир мерасонад. ва агар офтоби пеш аз боронҳои найсон 2 рӯз, 3 рӯз ё 5 рӯз офтобҳои тасфон агар ба қайд гирифта шавад ва борони найсон борад, ин метавонад ки яку якбора яке афзоиши инкишофи дарахтонро тезонад ва ҳосили дилхоҳ дар оянда гирифта тавонад. маврид ба ёдоварист ки борони найсон борони раҳмат буда манфиати зиёд дорад, вале аз меъёр зиёд боридани ин борон ба боғу токпарварӣ то дараҷаи зарар мерасонад ки мутахассисон ин масъаларо чунин шарҳ медиҳанд. албатта зарарҳои онро агар давраи гулкунии дарахтон дар шароитҳои доманакӯҳӣ бошад ки дар давравае ки борони найсон меборад, дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳӣ аллакай давраи гулшукуфии дарахтон аст. агар муҳлатҳои зиёди он ба худи давраи гулкунии дарахтон борад, дарахтони мевадиҳандаро ба касалиҳо оварда мерасонад ки яке аз онҳо монолиоз ҳаст ва классеспориоз, яъне дар истлоҳ касалиҳое ё ки доғ мегӯянд ё ин ки сӯзиши ё ки сӯхтаи ё ки сӯхта мегӯянд. яъне ба инҳо метавонад ки дар оянда ҳам ҳосили дилхоҳ инчунин дарахтони мевадиҳанда таъсири мусбат, таъсири манфӣ расонад ва дар оянда ҳам ҳосили онҳо пурнуқсон мешавад, инчунин бозоргузар намешавад ва ба худи иқтисодиёти ин оварда мерасонад. таҳқиқотҳо нишон медиҳад ки миқдори боришоти баҳорӣ метавонад ба амнияти озуқаворӣ таъсир расонад. агар борони найсон саривақт ва ба миқдори мувофиқ борад, эҳтимоли ба даст овардани ҳосили фаровон зиёд мешавад. аммо имрӯз тағйирёбии иқлим ин мувозинатро то дараҷае дигар кардааст. тағйирёбии иқлим аллакай яъне ки ҳис карда мешавад дар минтақае ки камбориш аст, сербориш мешаванд ва мо процессҳое ки мо мушоҳида мекардем яъне ки ором ҳастанд, бо тағйирёбии иқлим чунин процессҳо яъне ки тезутун мешаванд ва боридани боронҳои шиддатнокӣ метавонад дар як минтақа меъёри якмоҳаи боридани борон низ мушоҳида мегардад. яъне ки ин ҳамаш таъсири тағйирёбии иқлим аст. яъне ки тағйирёбии иқлим ҳам ба вазъи ҳарорати ҳаво, ҳам ба миқдори боришот таъсири худро мерасонад. албатта имрӯзҳо ки дар шароити ҷумҳурӣ, чуноне ки ман аз соли гузашта дар соли 2025 мо медонем дар моҳи май аллакай боришотҳо ба қайд гирифта нашуд ва ин тавонист ки то даврае ки боришотҳои давраи тирамоҳӣ буд, тамоми хокборишҳоро ба миён овард, инчунин чангу ғубори зиёдро ба вуҷуд овард ва шароити ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз минтақаҳое мебошад ки бояд то даврае ки мисол давраи тобистон аст, бояд ҳама давра ба давра боришотҳо ба қайд гирифта шавад, чунки вобаста ба инҳо ҳам дар шароити водигӣ тамоми парвариши зироатҳо ба роҳ монда шудааст. бахусус чуноне ки мо медонем, агар дар мисоли зироати картошка гирем, дар ҳарорати аз 24-25 дараҷа боло давраи гулкунии онҳо, давраи афзоиши инкишофи онҳо суст мегардад ва агар ин боришотҳо пай дар пай ба қайд гирифта нашаваду ҳарорати вақте ки боришот ба қайд гирифта нашуда дар шароити ҷумҳурӣ албатта ба гармшавӣ оварда мерасонад ва ин метавонад ки ба давраи афзоиши инкишофи тамоми намуди зироатҳо таъсир расонад ва бешубҳа низ агар боришотҳое ки мисол ба қайд гирифта нашуд, албатта камшавии борони найсон ва давраи муҳлати онро кам мекунад ва метавонад ки ин ба хисоротҳои ҷиддӣ оварда расонад.
борони найсон борони нозук ва пурмеҳрест ки мардум онро борони раҳмату баракат меноманд. аммо ин борон дар ҳама гӯшаҳои тоҷикистон яксона меборад. он аслан хоси минтақаҳоест ки ҳавояш намноктар буда шароити хуб барои пайдо шудани абрҳои борондор мавҷуд аст. одатан ин намуди борон бештар дар водиҳои сабз ва доманакӯҳҳо мушоҳида мешавад, ҷое ки табиат дар он ҷо нафаси тоза мегирад. борони найсон пеш аз ҳама дар водиҳои алоҳида ба мисли водии ҳисор ва водии вахш зиёд меборад. сабабаш дар он аст ки ин минтақаҳо дорои ҳавои гармтар ва намнок буда барои болоравии ҳавои намнок ва ташаккули абрҳои борондор шароити мувофиқ доранд. дар фасли баҳор ин равандҳо фаъолтар мегарданд ва ба боришоти ором ва пайваста оварда мерасонанд. ҳамчунин минтақаҳои доманакӯҳ ва кӯҳистонӣ ба мисли қаторкӯҳҳои ҳисор ва кӯҳҳои бадахшон низ барои бориши борони найсон хеле мусоиданд. вақте ки ҳавои намнок ба боло ҳаракат мекунад, он сард шуда ба абр табдил меёбад ва дар натиҷа борон меборад. асосан шароити ҷумҳурии тоҷикистон ки мо медонем аз 250-300 метр то 7495 метр, яъне аз сатҳи баҳр баландӣ ҷойгир аст ва бештар ҳар як минтақаҳо вобаста ба худ яъне ҷойгиршавии давраи боришотҳо доранд. ва чуноне ки мо медонем шароити водии ҳисор яке аз минтақаҳои асосие ки боришотҳои солонаи зиёд ба қайд гирифта мешавад ки дар ин минтақа назар ба дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ боришотҳо зиёд ба қайд гирифта мешавад. дар шароити водии ҳисор агар гирем, яке аз қаторкӯҳҳое ҳаст ки қаторкӯҳҳои ҳисор ин боришотҳои зиёде дар шароити ҷумҳурӣ тибқи маълумотҳои географӣ низ ба қайд гирифта шудааст ки агар дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон ки тоҷикистони ҷанубиро дар мисоли он гирем, ноҳияи айвоҷ ки аз 250-300 метр аз сатҳи баҳр аллакай мо медонем ки дар он ҷо аллакай шароити агроиқлимӣ ҳарорати баланд то 30-32 градус ва гармӣ аст ва бештар дар шароитҳое ки имрӯз ҳаст минтақаҳое ки аллакай давраи ғурабандии дарахтон ҳаст. дар шароити водии ҳисор агар гирем давраи гулкунӣ ва дар баъзе дарахтони доракдор давраи ғурабандӣ ва дар шароитҳои доманакӯҳӣ кӯҳӣ бошад ҳоли давраи варамкунии муғҷаҳо, инчунин давраи хоби муғҷаҳо то ҳатто дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ давраи гулкуни дарахтон низ ба қайд гирифта нашудааст. асосан бештар давраи борони найсон ки тибқи сарчашмаҳои тарихӣ ҳаст, бештар дар минтақаҳои доманакӯҳии кӯҳӣ таъсири бисёр мусбати хубро мерасонад, чунки ба ҳамин даврае ки давраи гулшукуфии дарахтон, давраи ғурабандии онҳо аст, борони найсон бештар ба шароитҳои минтақаи доманакӯҳии кӯҳӣ таъсири худро мерасонад. дар ҷумҳурӣ рӯзҳои ҳафтум ва ҳаштум ворид шудан, яъне ки анбӯҳи ҳавои намнок ва мавҷҳои гарму хунук ворид мегарданд, боиси чунин ҳолати яъне ки бурдани боронҳо дар бар мегиранд, яъне ки бурдани боронҳои шиддатнок ва инчунин бурдани боронҳои яъне ки кӯтоҳмуддат низ дар назар аст ва чунин бурдани боронҳо асосан дар фасли гармо дар назар аст ва дар баъзе ҳолатҳо паст шудани ҳарорати ҳаво низ дар назар мегардад, барои ин ки рӯзҳои 2-3 рӯзро дар бар мегирад, яъне ки ҳаво абрнок мешавад, офтоб ки нест, ҳарорати ҳаво паст мегардад. дар бисёр ҳолатҳо яъне ки ҳаво мӯътадил аст, ҳаво на он қадар паст мешавад. одатан аз 15-20 ва 20-25 дараҷа ҳаво гарм аст дар водиҳо, дар минтақаҳои кӯҳӣ бошад аз 15-20 то 10-15 дараҷа гармӣ дар назар аст. дар ҳолате ки чунин вазъият рух медиҳад. дар моҳи апрел тибқи пешгӯии пешакии моҳи апрел низ нишон медиҳад ки чунин ҳолатҳо тез рух медиҳанд ва бурдани боронҳои кӯтоҳмуддат, баъдан бурдани боронҳои шиддатнок ва бурдани боронҳои селӣ дар назар аст. яъне ки ин табиат аст, пешгӯӣ кардан хеле ҳам мушкил аст, чунки дар фасли баҳор тезу тун дигаргунии протсессҳо мушоҳида мегарданд. яъне ки мо ки минтақаи кӯҳӣ ҳастем, 90% мо минтақаи кӯҳӣ аст, пешгӯӣ кардан хеле ҳам мушкил аст ва дар фасли баҳор асосан пешгӯӣ кардан ниҳоят мушкил аст. дар моҳи апрел тибқи пешгӯии пешакии агентии обу ҳавошиносӣ, яъне ки реҷаи ҳарорати ҳаво, ҳарорати миёнаи ҳаво аз 1 то 2 дараҷа дар водиҳои вилояти хатлон ва тобии марказ гарм мешавад. дар вилояти суғ бошад 1 дараҷа ҳаво гарм аст ва инчунин дар минтақаҳои кӯҳӣ 1 дараҷа ҳаво гарм аст. яъне ки
реҷаи ҳарорати ҳаво ки гарм бошад, тез-тез циклонҳо ворид мегардад ва боиси боридани боронҳои найсон, боридани боронҳои кӯтоҳмуддат ва инчунин боридани боронҳои селӣ ва хусусияти маҳаллӣ дошта тез-тез рух медиҳад ва миқдори боришоти моҳнаи моҳи апрел аз меъёри иқлимӣ зиёдтар аст. яъне ки дар баъзе ноҳияҳо дар меъёр наздик бошад, дар минтақаҳои кӯҳи то бемарказ асосан аз меъёри иқлимӣ зиёдтар пешгӯӣ карда мешавад, яъне ки чунин ҳолат тез-тез рух медиҳад. дар минтақаҳои хушктар ба мисли қисматҳои ҷанубу ғарбӣ ва баъзе ноҳияҳои пастзаминӣ борони найсон камтар меборад. дар ин ҷойҳо намнокии ҳаво пасттар буда, шароити ташаккули абрҳои борондор камтар фароҳам меояд. огоҳ шудем ки борони найсон рамзи зиндашавии табиат, манбаи баракат барои замин ва илҳомбахши рӯҳи инсон мебошад. он нишон медиҳад ки табиат чӣ гуна бо роҳҳои оддӣ вале амиқ ҳаётро идома медиҳад, зинат мебахшад ва инсонро рӯҳбаланд мегардонад. дарки арзиши чунин падидаҳо моро водор месозад ки ба муҳити зист бо эҳтиром ва масъулият муносибат намоем. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. мо талош меварзем ки дар барномаҳои баъдӣ мавзӯъҳои ҷолибро пайгирӣ намуда пешниҳоди шумо бинандагони гиромӣ намоем. хайр.